ассалому алайкум бинандагони арҷманд, рӯзи шумо ба хайру шодӣ бошад. Бозиҳои Лигаи олии футболи кишвар идома доранд. Ва имрӯз дар доираи даври чаҳоруми Лигаи олии мамлакат Истиқлол дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе бо тими Куктош бозӣ хоҳад кард ва Истиқлол имконият дорад ки дар бозии мазкур ғалабаи 200-умини худро дар Лигаи олӣ ба даст оварад. Воқеан агар ба таърихи кӯтоҳи иштироки ин бошгоҳ дар Лигаи олӣ назар андозем, давоми ин солҳо ягон бошгоҳи дигар ин қадар ҷоизаҳо ва ин қадар гӯем ғалабаҳоро дар Лигаи олии футболи кишвар ба қайд нагирифтааст. Истиқлол агарчанде ҷавон аст, вале аз нигоҳи таҷриба ва ҳунарнамоӣ бисёр олии худ дар чӣ мусобиқоти дохилӣ ва байналмилалӣ саҳифаи тозаеро дар таърихи бошгоҳии футболи кишвар навишт. албатта ба мисли мавсимҳои қаблӣ низ дар ин мавсим Истиқлол ҳадафҳои бузург дорад ва яке аз онҳо ин ғалаба дар Лигаи олӣ ва ҳамчунин пирӯзӣ дар ҷоми конференсияи футболи Осиё аст. Ва дар оғози мавсими 2020 Лигаи олӣ мебинем ки Истиқлол гарчанде ки токунун мағлуб нагардидааст, вале дар даври гузашта футболбозони Истиқлол бори аввал тавонистанд ки имтиёз аз даст бидиҳанд аз тими Хатлон. Он бозӣ бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расида буд ва имрӯз бар тими бар муқобили дастаи Истиқлол тиме бозӣ мекунад Куктош ки хатти ҳимояаш бениҳоят пурқувват аст. Токунун Куктош ба дарвозаи худ танҳо 1 гол сар додааст. Ва агар ба таърихи бозиҳои ин ду даста дар мавсими гузашта ҳам назар андозем, Куктош аз камтарин бошгоҳи Лигаи олии футболи кишвар буд ки 2 дафъа аз истиқлолиҳо мавсими гузашта имтиёз ситонид. Ҳар ду бозии онҳо дар даврҳои дар марҳилаҳои якум ва дуюми чемпионат мусовӣ хотима ёфт. Бинандагони арҷманд, чанд лаҳза пештар аз ин дар шаҳри Кӯлоб бозӣ байни дастаҳои Файзканди Восе ва Истарафшан шурӯъ шуд. Он ҷо ҳоло ҳисоб кушода нашудааст ва чӣ тавре ки мебинед бозии дуюм байни Истиқлолу Куктош дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ баргузор мешавад ва ҷараёни онро мо мустақиман пешниҳоди шумо мекунем. қабл аз оғози даври чаҳорум Истиқлол бо касби 7 имтиёз айни ҳол дар зинаи аввал қарор дорад ва тими Куктош бошад 5 имтиёз касб кардааст, дар зинаи чаҳорум ҷой дорад ва дар сурати пирӯз гардидан имрӯз тими Куктош метавонад ки ба садри ҷадвал барояд. хуб бинандагони арҷманд, акнун биёед вобаста ба он ҳайъатҳои интихоб кардае ки аз сӯи ҳарду мураббӣ аст дар бораи ин бозӣ ҳарф занем, чун ба ҳайъатҳои аввалияи ҳарду бошгоҳ назар меандозем. Инҷо тағйиротҳо
назар ба бозиҳое ки дар ҳафтаи гузашта доштан дида мешавад. гурӯҳи доварон дар ҷараёни бозии имрӯза таҳти роҳбарии Хусрави Сидиқзод аз шаҳри Душанбе бозиро қазоват мекунанд. ба ӯ Акмалбуриев ва Ҷаҳонгир Зайниддинов аз шаҳрҳои Турсунзода ва Душанбе кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Шаҳбоз Зардов аст ва нозири доварон Муҳаммадҷон Қурбонов аз Хуҷанд, комиссари бозӣ бошад Абдулло Соқиев аз Душанбе. гарчанде ки тими Истиқлол мизбони бозии имрӯза аст, вале имрӯз истиқлолиҳо бо пироҳани сафед майдондорӣ мекунанд ва тими Куктош бошад бо пироҳани сурх. акнун биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати асосии дастаи Истиқлол. дарвозабон рақами 1 Рустам Ятимов, футболбозони хатти ҳимоя Алексей Ларин рақами 21, Ваҳдат Ҳанонов рақами 4, Зоир Ҷурабоев рақами 6, Табрези Давлатмир рақами 3 ва Искандар Ҷалилов рақами 5. футболбозони хатти ним муҳофиза Виктор Свежов рақами 7, Алишер Ҷалилов рақами 10, капитани даста 17 Эҳсони Паншанбе ва ду ҳамлавар 63 Манучер Ҷалилов ва шумораи 14 бошад Шеридин Бобоев, сармураббии даста Виталий Левченко. хуб, ҳайати дастаи меҳмон Куктош ба таври зайл аст. дарвозабон Қурбонали Бобоев рақами 88, футболбозони хатти дифоъ рақами 17, капитани даста Ахтамҷон Холбоев, инчунин рақами 22 Холмурод Назаров, рақами 4 Артур Принц, рақами 44 Султоншо Мирзоев. дар хатти ним муҳофиза Ҳикматулло Расулов рақами 11, рақами 62 Бунёд Шодиев, рақами 21 Мунир Давлатбеков, рақами 18 Далер Ёдгоров ва ҳамлагарон Аббос Икромов рақами 77 ва рақами 72 Муҳиддин Одилов ки ҳарду ҳам легионер ҳастанд ва сармураббии тим бошад Раҳматулло Фузайлов аст ки албатта роҳбарии ин тимро дигар бора бар дӯши худ гирифт баъд аз мавсими гузашта буд. бале, аз маркази майдон футболбозони Истиқлол бозиро оғоз карданд ва чӣ гунае ки қайд кардем, тағйиротҳо дар ҳайати асосии ҳарду тим ба чашм мерасанд ба фарқ аз бозии охирине ки дастаҳо доштанд. Куктош дар ҳамин варзишгоҳ бо тими Хуҷанд ҳунарнамоӣ кард. рӯзи 22 апрел бозӣ барои футболбозони Куктош то ҷоям хуб оғоз гардида буд. онҳо тавонистанд ки бо голи задаи Ҳикматулло Расулов пешсаф гарданд ва баъдан Хуҷанд ҳисобро баробар кард. хуб, тими Истиқлол бошад дар як бозӣ бисёрам ҷолиб дар рақобат бо Хатлон натавонист ки соҳиби 3 имтиёз шавад. бозӣ бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расид ва имрӯз Виталий Левченко Ваҳдат Ҳаноновро дар хатти ҳимоя ворид кардааст аз дақиқаҳои аввал ва ҳамоно Виталий Левченко ба нақшаи 5-3-2 бовар дорад, яъне бо 3 ҳимоятгари марказӣ ҳунарнамоӣ мекунад. имрӯз Ваҳдат Ҳанонов дар бари Алексей Ларин ва Зоир Ҷурабоев бозӣ хоҳад кард ва ҳамчунин Эҳсони Паншанбе баъд аз оне ки дар ду бозӣ салби салоҳият гардида буд, футболбози мазкур ба ҳайати асосӣ баргаштааст ва ин ду тағйироте аст ки Виталий Левченко ба ҳайати асосии дастааш ворид кардааст. ва дар воқеъ бояд гуфт ба ҷои Марко Милич Ваҳдат Ҳанонов аз дақиқаҳои аввал бозиро шурӯъ кард. дар хатти ним муҳофиза Эҳсони Паншанбе бошад Хуршед Тимур Ҷураевро иваз кард ки дар ду бозие ки ӯ набуд, албатта Эҳсон футболбози ҳайати аввалияи тим дониста мешавад, ба ҷои ӯ ин футболбози ҷавони Истиқлол аз дақиқаҳои нахуст ҳунарнамоӣ карда буд. ҳоло биёед бубинем ҳуҷуми футболбозони дастаи мизбонро. партоби тӯб аз сӯи Алишер ба канори муқобил, аммо Искандар инҷо тӯбро қабул карда натавонист. Эҳсон тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи мизбон боқӣ мемонад. хуб, дар ҳайати Куктош ҳам танҳо як тағйирот аст. имрӯз аз дақиқаҳои аввал муҳофизатгар Султоншо Мирзоев ба майдон баромад ва дар канори чапи хатти дифоъ мавқеи худро ишғол кард. ҳуҷуми футболбозони Истиқлолро мебинем дар ин вазъият ва ӯ ба ҷои ҳамлагар Муҳсинҷон Абдуғаффоров ба майдон омадааст. Муҳсинҷонро бошад дар мавқеъгирии даста Ҳикматулло Расулов иваз кард. Алишер пасиҳо ба канор. Искандар Ҷалилов ирсолиҳо ба дохили ҷаримагоҳ, зарбаи Алишер Ҷалилов ба Алишер ҳам дастааш камиам халал расонид. ин Шеридин Бобоев буд ва зарбае ки иҷро кард Алишер қавӣ набуд. хуб, агар ҳамин ҳолат намешуд, шояд зарбаи аввалини рости футболбозони Истиқлолро ҷониби дарвозаи ҳариф мо медидем, аммо дар ин лаҳза аз имконияти ба вуҷуд омада футболбозони дастаи мизбон истифода карда натавонистанд. чӣ тавре ки мебинед, инҷо албатта ҳарду бозигар ба якдигар каме халал ҳам расониданд. дар воқеъ бояд гуфт имрӯз Ҳикматулло Расулов мавқеи худро иваз кардааст дар ҳайати Куктош, чун дар бозиҳои аввал ӯ дар нақши муҳофизатгари канорӣ буд аз самти чап. имрӯз бошад дар хатти ним муҳофиза дар мавқеи одатии худ ки давоми солиёни зиёд дар ҳайати Регартада аз ҳунарнамоӣ мекард, бозиро оғоз кард. ин футболбози
мазкур. ҳамчунин дар даври гузашта бисёр ҳам голи зеборо ба самар расонида буд бозингари тими Куктош ва дар ҳақиқат ҳам мебинем ки ӯ айни ҳол дар хатти ним муҳофиза ҳунарнамоӣ дорад ва умуман дастаи Куктош бо нақшаи 4-4-2 ҳунарнамоӣ мекунад ва тиме аст ки хатти ҳимояш бениҳоят пурқувват аст ва вақте ки мо ба ҷадвали мусобиқа таваҷҷӯҳ мекунем мебинем ки футболбозони Куктош ба тури дарвозаашон танҳо як гол сар доданд ки онам дастаи Хуҷанд ба дарвозаи Куктош зада буд дар даври гузашта ва муаллифи он Фатулоев гардид. ва Истиқлол аз ҳисоби голҳои сардода ба дарвозаи худ баъд аз Куктош дуюмин дастаи беҳтарин аст, танҳо 2 гол ва ҳар ду голро ба дарвозаи онҳо шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев дар ҳафтаи гузаштаи рақобатҳои Лигаи олӣ ворид карданд. Умуман имрӯз бинандагони арҷманд Истиқлолро бо пироҳанҳои ранги сафед дар бозии хонагӣ дидан якаме ғайриоддӣ аст, чаро ки одатан шогирдони Виталий Левченко бо баробар кардани пироҳанҳои ранги сурх ҳунарнамоӣ мекунанд, вале имрӯз мебинем ҷои худро иваз кардан. Куктош бо пироҳанҳои ранги сурх бозӣ карда истодааст ва Истиқлол бо пироҳанҳои ранги сафед. Виктор Свежов пас ба Ваҳдат Ҳанонов тӯбро ба Алексей Ларин медиҳад. Ларин чӣ гунае ки парвез қайд кардан мавсими гузашта Куктош тавонист ки бар муқобили Истиқлол бисёр ҳам бозии хуб нишон медиҳад. се бозӣ миёни ҳамдигар доир карданд ин ду даста. Дар бозии аввал ки дар ноҳияи рӯдакӣ баргузор гардид ҳисоби мусовӣ 2-2 ба қайд гирифта шуд ва баъдан дар ҳамин варзишгоҳ бозӣ бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расид ва дар бозии охирин бошад футболбозони Куктош бо ҳисоби бузурги 1-6 ноком гардиданд. Умуман дар мавсими гузашта дар қисмати дуюми мавсим дастаи Куктош бозиаш бениҳоят заиф гардида буд ва маҳз аз ҳамин лиҳоз буд ки ӯ мавқеи худро дар зинаҳои болоии чемпионат аз даст дод ва дар охир футболбозони Куктош тавонистанд ки агар иштибоҳ накунам зинаи шашумро ишғол намуданд. бале танҳо дар охир онҳо баҳри бақои худ дар Лигаи олӣ талош мекарданд, дар ҳоле ки аз ибтидо Куктош чун мавсими аввалини иштирокаш яке аз дастаҳои муддаӣ баҳри ҷоизаҳо эътироф карда мешуд. Қоида вайронкунӣ аз сӯи футболбозони Куктош зарбаи ҷаримавӣ бозигарони Истиқлол зуд тӯбро ба бозӣ дароварданд ва акнун Қурбоналӣ Бобоев тӯбро аз дохили ҷаримагаҳаш берун мекунад. Оту бастанд мизбонон. Истиқлол аз дақиқаҳои аввал тӯбро ба худ гирифтааст. Ваҳдат Ҳанонов таваҷҷӯҳ мекунем ки футболбози ҷавон чӣ гуна ҳунарнамоӣ мекунад дар ин дидор. бубинед ба пеш меравад Ваҳдат Ҳанонов, паси ӯ ба Искандар Ҷалилов. Виталий Левченко дар ин мавсим ба футболбозони ҷавоне ки Истиқлол дорад аз қабили Ваҳдат Ҳанонов, Рустам Соиров, Амадони Камолов ва ҳамчунин Хуршед Тимурҷураев имконият медиҳад то ин ки ба майдон ворид шаванд то оғоз гардидани бозиҳои ҷоми конфедератсияи футболи Осиё, чӣ гунае ки Виталий Левченко дар мусобиқаҳои худ бо ҳамкорони мо қайд карда буданд. ӯ тамоми футболбозонро месанҷад ва як нақшаи муайянеро интихоб мекунад то ин ки даста дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё ҳунарнамои хуб анҷом диҳад. Виктор Свежов ман ба ғайр аз футболбозоне ки болотар ҳамкорам ишора кард, боз дар ҳаят инҷо иштибоҳи футболбозони дастаи Куктош дар хатти дифоашон ва бубинед бозигари Истиқлол аз чунин имконияти ба вуҷуд омада истифода карда натавонист. Табрез бовар накард ки футболбози Куктош ан ҳамин тавр ба иштибоҳ роҳ медиҳад. эҳсони панҷшанбе заминӣ хост тӯбро ба ҳамлаварон равон кунад. хуб дар баробари футболбозоне ки болотар ишора кардем, Салом Машур Мамадов, инчунин Ҳамадони Камолов, Рустам Соиров дар ҳайат ҳастанд. онҳо дар бозиҳои ҳайати ҷавонони Истиқлол вақтҳои охир бештар худро хуб нишон медиҳанд ва ҳафтаи гузашта вақте ки бо Хатлон рӯбарӯ шуда буданд, ду футболбози охир ба майдон баромаданд, аммо ба таври бояд шояд ҳунари зарурии худро нишон надоданд. Ба ҳар ҳол инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи Куктошро мебинем, имконияти хуб аст барои тақвият бахшидани ин ҳуҷум тавассути канорҳо. Тӯб дар ихтиёри Муҳиддин Одилов, паси ӯ ба канор, Далер Ёдгоров мехоҳад ки аз Ваҳдат Ҳанонов гузарад. Ваҳдат Ҳанонов дар рақобат ба Далер Ёдгоров бисёрам хуб ҳунарнамоӣ кард ва аут ба фоидаи Куктош аст. Далер Ёдгоров бошад ба довар эътироз мекунад.
ваҳдат ҳанунов, далер ёдгуров, эҳсони паншанбе футболбозоне ҳастанд ки тақрибан як синни сол доранд ва дар ҳайати тими миллии ҷавонони то 19-солаи кишвар борҳо якҷоя шарафи мунтахаби миллии кишварамонро ҳимоя карданд ва Мунир Давлатбеков ҳам аъзои анамон мунтахаби синни соли кишвар буд. чунин футболбозон боз дар ҳайати ҳар ду даста ҳастанд, Султоншоҳ Мирзоев ва инчунин Муҳаммадҷон Раҳимов, ки Раҳимов имрӯз дар ҳайати эҳтиётӣ боқӣ мондааст ва 5 нафари дигар ки болотар ишора кардем ҳамагӣ дар ҳайати аввалия бозиро шурӯъ карданд. Искандар паси ӯ ба дохили ҷаримагоҳ имконият метавонист ба вуҷуд ояд, аммо мувофиқатгарони Куктош ин вазиятро бартараф карданд. Холмурод Назаров буд ки бениҳоят хуб ҳунарнамоӣ кард ва айни ҳол бубинед ки тамоми бозингарони Истиқлол дар хати ҳамла ҳастанд. бози ваҳдат ки бори нахуст дар лигаи олӣ бо пиранҳои дастаи Истиқлол ба майдон баромадааст хело хуб аст ва ман фикр мекунам ӯ хело хуб дарк мекунад ки имконияти додашударо аз сӯи сармураббӣ бояд хуб истифода барад. Вазъияти хавфнок боз ҳам дар дохили ҷаримагоҳи Куктош, аммо мувофиқатгарон тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун карданд. Алишер Ҷалилов ба назди тӯб меравад, капитани Истиқлол. Эҳсони паншанбе бубинед чӣ гуна ҳуҷумро оғоз кард. хуб, Алишер тайёр аст барои иҷроиши зарбаи кунҷӣ. пас дод ба ҳамдастааш, акнун ирсоли тӯб аз сӯи Эҳсон ва чӣ гуна таркибороӣ бисёр олӣ буд аз сӯи дастаи мизбон, аммо зарбаи ниҳоӣ каме баландтар рафт. бале, Манучер Ҷалилов зарбаро он қадар хуб иҷро накард. ҳамлавари Истиқлол дар ҳолати нобозӣ қарор надошт ин футболбоз ва аввалин имконияти хуби голзанӣ барои футболбозони Истиқлол дар дақиқаи даҳуми бозӣ ба миён омад. Манучер беҳтарин нишонзан дар лигаи олии футболи кишвар аст. мавсими ҷорӣ дар ҳисоби худ 5 гол дорад. футболбози мазкур аз ҷумла 2 гол ҳафтаи гузашта ба дарвозаи Хатлон маҳз аз сӯи ӯ зада шуданд ва голи бисёр муҳиму ҳалкунандаам барои дастааш дар дақиқаи 96 ё 95 бозӣ буд ки аз зарбаи пеналти зада шуд. Ҳикмат Расулов тӯбро ба Артур Принс медиҳад. Принс бошад ба Холмурод Назаров. тӯб дар майдон боқӣ монд. Далер Ёдгоров инҷо тӯбро аз даст дод ва Искандар соҳиб шуд. Виктор Свежов паси ӯ. пештар аз ин Артур Принс қоидаи бозиро вайрон кард дар баробари Манучер Ҷалилов. боз як вазъияти маъмулии дигар ба фоидаи футболбозони Истиқлол аст. хуб, биёед бубинем. бале, Фаридун инҷо норозигии футболбозони дастаи Истиқлол аз ҳариф буд. ҳаҷ тавре мебинем Манучер бо ситеза пои худро ҷониби рақиб равон кард ва онҳо талаб карда истода буданд наздовари марказ ки корти зард ҳам нишон дода шавад. нофаҳми миёни футболбозон айни ҳол ба миён меояд. надовари марказро зарур аст ки дар чунин вақт гӯем сари вақт мудохила кунад, футболбозони ҳар ду дастаро ором кунад ва агар ором нашаванд чораҳои қатъӣ андешад. Манучерро ба назди худ даъват мекунад довар айни ҳол. шумораи кортҳои зард ва қоидавайронкуниҳо дар оғози мавсими ҷадиди лигаи олӣ бисёрам зиёд ҳастанд ва айни ҳол довар Мунир Давлатбеков ва Манучер Ҷалиловро мехоҳад ба назди худ даъват кунад. ҳар ду футболбозро даъват мекунад ва ба ҳар ду корти зард медиҳад. акнун баъд аз гирифтани корти зард фикр мекунам ки оромтар мешаванд бозингарон. хуб, ба
ҳар ҳол зарур аст ки футболбозони ҳар ду даста каме оромиро риоя кунанд, чун оғози бозӣ аст. корти сурхи эҳтимолӣ албатта барои ҳар ду даста ҳам зарбаи бисёр сангине мешавад, чун қисми асосии бозӣ ҳоло дар пеш мо шуморо интизор аст. Алишер зарбаи хело ҳам хуб аз сӯи ӯ Қурбоналӣ Бобоев тӯбро аз дасташ раҳо мекунад ва бубинед тӯб дар майдон боқӣ монд. ҳуҷуми футболбозони Истиқлол идома дорад ва боз як зарбаи дигар. ин дафъа садгузории муҳофизатгарони Куктош, ирсоли дигар бораи тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. ҳоло ҳам вазъияти хавфнок аст дар гирду атрофи ҷаримагоҳи Куктош ва футболбозони Истиқлол фишорро идома дода истодаанд. меафтад эҳсони паншанбе ва дар инҷо қоида вайронкунӣ нест. Муҳиддин Нодилов ва эҳсон акнун худаш қоидаи бозиро вайрон кард. бо ҳамин ҳуҷуми Истиқлол қатъ мегардад. Қурбоналӣ Бобоев бениҳоят дар ҳолате ки зарба зада шуд он қадар хуб бозӣ накард, гарчанде ки зарба қавӣ буд, вале асосан чунин зарбаҳоро дарвозабонҳо бидуни мушкилӣ мегиранд. ва баъдан зарбаи Алишер буд ки садгузории футболбозони Куктош нагузошт то ин зарба рост ҷониби дарвоза равад. Виктор пасро ҳоло ба Зоир Ҷурабоев медиҳад. Алексей Ларин пас ба Ваҳдат Ҳанонов. Рустам Ятимовро мо тӯли 14 дақиқа қариб ки дар бозӣ надидаем. айни ҳол Истиқлол шумораи ҳуҷумҳои худро зиёд карда истодааст. пас ба Манучер Ҷалилов офсайд нест. Манучер зарба ва гол дар дақиқаи 15 Манучер Ҷалилов ҳисоби бозиро мекушояд. ва ҳамин тавр бинандагони арҷманд, беҳтарин нишонзани Лигаи олии футболи кишвар дар мавсими кунунӣ ба задани голи шашуми худ муваффақ шуд. воқеан ҳам дар ҳолати бисёр хуби тайёрии ҷисмонӣ ба мавсими нав қарор дорад Манучер, ки инак шашумин голи худро ба дарвозаи ҳарифон ворид кард. сармураббии дастаи Куктош Раҳматулло Фузайлов аз мавқеъгирӣ ва он вокунише ки шогирдони ӯ ҳангоми ҳуҷуми қаблӣ буд хело изҳори нигаронӣ кард. ба ҳар ҳол имконияти мусоидро футболбозони Истиқлол дар ихтиёр доштанд. бубинед инҷо офсайд ҳам нест. бале, дар ин ҷо ҳимоятгарони марказии Куктош на он қадар хуб ҳунарнамоӣ карданд, мавқеи худро аз даст доданд ва Манучер Ҷалилов аз имконияти дуюми худ тавонист ки гол бизанад. эҳсони паншанбе, пойбозии эҳсони паншанбе ва дар ин ҷо афтид футболбозии Истиқлол. Султоншо Мирзоев ки имрӯз дар канори чапи хатти дифоъ аз дақиқаи аввал бозӣ карда истодааст, кӯшиш мекунад он эътимод ва боварие ки мавсими гузашта ба ӯ буд ва доимо дар ҳайати аввалия ҷо мегирифт ба худ баргардонад, чун футболбози мазкур дар мавсими кунунӣ хело кам дар ҳайати асосӣ ба майдон омада истодааст. дар бозӣ бо тими Истаравшану ба майдон ворид шуд ва ба задани гол даст ёфт Султоншо Мирзоев. ва айни ҳол футболбози мазкур дар Азизбек Султонов буд ки дар бозӣ бо Истаравшан ҳозир дар қисмати дуюм ба майдон ворид шуда буд. Футболбози хатти ҳамла имрӯз низ ин бозингар дар ҳайати захиравӣ аст ва сармураббии тими Куктош Раҳматулло Фузайлов чӣ гуное ки гуфтем бештар такя дорад ба нақшаи 4-4-2 ва қариб ки дар ҳама бозиҳо тағйироти кам ворид месозад ба ҳайати асосияш ин мутахассис. ва агар ҳайати аввалия интихоб кардаи имрӯзаи ӯро баҳо диҳем, пас ӯ такя кард ба хатти дифоъ барои он ки Ҳикматулло Расулов ки аслан ним муҳофизатгари ҳуҷумкор аст, дар бозиҳои қаблӣ вақте ки дар хатти дифоъи канори чап ба майдон мебаромад, бо суратафзоии худ пайваста ба ҳуҷум гузаштанаш васеъгии хатти ҳуҷумро таъмин мекард. вале имрӯз афзал донист ӯ то муҳофизатгари номиналиро дар канори чап ба майдон орад, то ин ки футболбози ки бештар дар ҳамин мавқеъ бозӣ кардааст ҳангоми ташкил кардани ҳуҷумҳои рақиб сари вақт монеа эҷод кунад. аммо Истиқлол ба ҳар ҳол таҷрибааш фарқкунанда аст. давоми 15 дақиқа аввал шогирдони Виталий Левченко имкониятҳои зиёд доштанд ва билохира ба мақсади худ ҳам расиданд. Виктор Свежов пасиу ба Искандар Ҷалилов. бубинед ки ҳимоятгари канорӣ дар кадом мавқеъ айни ҳол қарор гирифт. Бунёд Шодиев партоф ба канори рости майдон. Ҳикмат Расулов дар назди ӯ аст Табрези Давлатмир ва меафтад футболбози Куктош.
این بازیگر تحت شماره 77 عباس اکراموف است، یکی از لگیونرهای تیم کوکتوش که این حال در حیات کوکتوش 4 لگیونر هستند. محیدین عادلوف، عباس اکراموف، بنیاد شدیف و ارتور پرینس. و باز یک لگیونر دیگر هست اما در حیات احتیاطی، این دروازه‌بان اسماعیل کلوتی. خب حالت قاعده ویرانکنی رو شاید بدتر ما بار دیگر ببینیم. رسولوف پرتاب میکند و توپ از همه گذشته از میدان بیرون میشود. ضربه اجرا کرد حکمتالله رسولوف. در اینجا هیچ گونه فکر میکنم رستیش نبود. توبرابوی فوتبالبازانی دسته کوکتوش در کناری چپ خط هجومی خود توپ در اختیار آنها باقی میماند. بنیاد شدیف توپ را از دست داد. ویکتور سوژوف خیلی هم اولی پاس داد. من با کناری که پاس میدهد نگاه هم نکرد. دست مرکز علیشیر جلیلوف، پاسیو با تبریز دولتمیر. هم تبریز و هم منوچهر جلیلوف میتوانستند که به توپ برسند. منوچهر جلیلوف امکاناتش زیادتر بود اما توپ از میدان بیرون گردید. فشار فوتبالبازان استقلال رو ببینید ولی نوبسته از این کوکتوش توانست که هجوم خود را آغاز نماید. بنیاد شدیف. من فوتبالبازان کوکتوش قطعی نظر از آن که دسته استقلال چگونه فشار میآورد حرکت کرده ایستادند با پاس‌های کوتاه و میانه که بسیار هم دقیق است هجوم‌های خود را آغاز بخشند. این هم شایسته تحسین است. نه همه دسته‌ها چون این کار را در لیگ عالی میکنند. اکثرا با اجرای ضربه‌های قوی توپ را از نزد دروازه‌شان تا به مرکز میدان روان میکنند تا اینکه فوتبالبازان دسته برای به دست آوردن آن تلاش کنند. تبریز دولتمیر. احسان پنجشنبه، وحدت حنانوف اکنون حمایتگران استقلال تورانی کرده ایستادند و این حال فشار آورده ایستاده است عباس اکراموف و در اینجا اشتباه میکنند بازیگران استقلال. امکانات است برای کوکتوش تا اینکه عکس الهجوم خود را آغاز نماید ولی الکی بازیگران استقلال در موقعیت خود قرار دارند. حکمتالله رسولوف پرتاب توپ به سوی او. این وضعیت باز برطرف شد. ویکتور سوژوف دست مرکز. منوچهر جلیلوف پاسی او به کنار. اسکندر آماده است که هجوم را باز تقویت بخشد. بنیاد شدیف بنیاد خوب هنرنمایی میکند. عباس اکراموف. نه این محیدین عادلوف است. پس محیدین عادلوف با حکمت رسولوف. پرتافت حکمت رسولوف و وحدت حنانوف توپ را از میدان بیرون میسازد. بیشتر فوتبالبازان کوکتوش ببینید که توسط کنار راست میدان هجوم دارند در آنجایی که حکمت رسولوف قرار دارد. از اوت توپ با بازی در آورده شد و آن را به محافظتگران خود برگرداندند فوتبالبازان کوکتوش. در کنار اکنون سلطانشاه میرزویف پرتاب توپ به سوی او. هجوم را هم دستایش تیار هستند که ادامه دهند. عباس اکراموف پاسی او به مرکز. سلطانشاه میرزویف تلاش دارند بازیگران کوکتوش تا اینکه هجوم خود را تا با خیر راه اندازی کنند اما موفق نگردیدند. شریدین بابویف سرعت خود را میخواهد بلند کند. شریدین بابویف در احاطه دو فوتبالباز کوکتوش قرار گرفت و توپ را فوتبالبازان کوکتوش گرفتند. دروازه‌بان قربان علی بابویف که تجربه زیادی بازی در حیات استقلال را هم دارد. داومی سالیان زیاد او دروازه‌بان دومی دسته استقلال دوشنبه بود. مخصوصا سال‌هایی که نیکولاس توشیچ دروازه‌بان اساسی باشگاه به حساب میرفت و بخیر از این قربان علی بابویف در حیات دسته‌های دیگری لیگ عالی فوتبال کشور هم تجربه خوب انداخته است. از جمله در استرافشان در دلیرانی استرافشان دکترش پیشونه‌نامه میکرد و با گرفتن نشانهای برنجی لیگ عالی فوتبال کشور همراه این باشگاه در سال 2014 موفق شده بود.
бори аввал дар ин мавсим Куктош баъд дарозаи худ аввалин шуда гол сар дод. То ҳамин бозӣ Куктош худаш гол зада буд дар рафти ҳам бозӣ бо Истаравшан ва ҳам бозӣ бо Хуҷанд. ва акнун мебинем ки дар чунин вазъият чӣ гуна бозӣ мекунанд футболбозони Куктош. айни ҳол Рустам Ятимов иштибоҳ мекунад ва футболбозони Куктош мехоҳанд ки довар пеналти таъин намояд. аммо Хусрави Сидиқзод дар ин вазъият оромиро хуб пеша кард ва ҳеҷ гуна гӯем қоидавайронкуниро дар ҳамон вазъият ӯ надид. мо ба ҳар ҳол баъдан имконият пайдо мекунем то ба саҳнаи такрорӣ муроҷиат карда вазъияти баҳсноки ба вуҷуд омадаро бори дигар бубинем. аммо то он лаҳза умедвор мешавем ки қарори баровардаи довари марказ дурусту дақиқ буд. Алишер Ҷалилов эҳсони панҷшанбе партофти эҳсон ба Манучер Ҷалилов офсайд. бори аввал дар рафти бозӣ Манучер Ҷалилов дар ҳолати нобозӣ қарор мегирад ва тағйирот дар ҳайати Истиқлол. Шериддин Бобоев майдонро тарк мекунад. ба ҷои ӯ Рустам Соиров ба майдон баромада истодааст. рости маълум нест ки ба чӣ сабаб Шериддин Бобоевро аз майдон гирифт сармураббӣ. мумкин осеб бардошта бошад ӯ. ба ҳар ҳол дар ҷараёни бозие ки ҳисоб 1-0 ба фоидаи Истиқлол аст. баъдан бозиро пурра онҳо зери назорати худ қарор доданд. иваз кардани ҳамлагар бо футболбози дигаре ки нисбатан ҷавон аст ва кам таҷриба аст фикр мекунам ягон сабаби муайян дорад. бале бозии Шериддин Бобоев то ҳамин лаҳзаҳо хуб буд, гарчанде ки футболбози мазкур ба мисли Манучер Ҷалилов фаъолтар ба чашма расид. аммо ҳеҷ гуна бигем лад бардоштан ва ин ки дар ягон ҳолати қоидавайронкунӣ қарор нагирифта буд ин футболбоз. ба ҳар ҳол шояд мо ин чизро дида натавонистем Фаридун ва ишораи худи футболбоз бошад. шояд ба ситоди мураббиён ки мехост ӯро иваз кунанд. ҳуҷуми навбатии футболбозони Куктош боз ҳам партоб ба канори рост ва чӣ тавре ки мебинем акнун тӯб аз майдон берун шуд. Шериддин Бобоев ба отоқи либоси базкунӣ рафта истодааст. чӣ гуна ки гуфтем, имрӯз Истиқлол метавонад ки ғалабаи 200-умини худро дар Лигаи Олӣ ба даст оварад. футболбозони Истиқлол айни ҳол 199 ғалаба доранд дар 252 бозӣ, 36 мусовӣ ва ҳамчунин 17 маротиба Истиқлол ба бохт рӯбарӯ гардидааст ва дар баробари ин Истиқлол 742 гол қабл аз замин бозӣ ба самар расонида буд ва акнун футболбозони пойтахт голи 743-умини худро ба самар расониданд. боз як партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. дарвозабон Рустам Ятимов инҷо аввалин шуда ба тӯб мерасад. мо ба ҳар ҳол интизорем саҳнаи такрории вазъияти баҳсноке ки чанд лаҳза пештар аз ин дар дохили ҷаримагоҳи Истиқлол ба вуҷуд омада буд ва он вазъият албатта дар ҳамон ҳолат дарвозабон Рустам Ятимов бо ҳамроҳии муҳофизатгарони худ якдигарро дуруст дарк накарданд ва иштибоҳи ӯ буд ки боиси чунин вазъият шуд. Рустам паси ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, аммо дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев пештасӣ мекунад ва аввалин шуда ба тӯб мерасад. дар ин бозӣ акнун Рустам Соиров вақти зиёд дорад то ин ки худро хуб нишон бидиҳад. мо аз истеъдоди ин футболбоз огаҳ ҳастем, махсусан дар ҷоми ҷаҳон бисёрам хуб нарнамоӣ карда буд. ва айни ҳол бубинед сурати хуб касб кард футболбози мазкур. пас дод ба Манучер Ҷалилов, вале дарвозабон аввалин шуда ба тӯб расид. ман Рустам ба қатори 50 истеъдоди навтулу дар футболи ҷаҳонӣ шомил шуд ки воқеан ҳам нашрияҳои мӯътабари футболи аврупо ва ҷаҳон ҳунари баланди ӯро эътироф карданд ва дар баробари ин бояд гуфт Рустам дар рафти ҳамон чемпионати ҷаҳон каме осеб ҳам бардошт. ҳамин сабаб шуд ки як муддати муайян ба таври фаъол дар тамринҳо иштирок накунад. Бунёд Шодиев. На, акнун Бунёд Шодиев тӯбро гирифт. Муҳиддин Одилов буд ки тӯбро ба Бунёд Шодиев дод. Султоншоҳ Мирзоев, Бунёд Шодиев. Ҳикмат Расулов. Мунир Давлатбеков дар марказ.
паси ба канор идомаи ҳуҷумро мебинем аз сӯи футболбозони Куктош. хело ҳам хуб Далер Ёдгоров инҷо аз Ваҳдат Ҳанонов мегузарад, вале баъдан Виктор Свежов аз удаи бартараф кардани ҳуҷуми эҳтимолии Куктош баромад. эҳсони паншанбе, Искандар Ҷалилов, ирсоли тавил ба Табрези Давлатмир. дар нимаи майдони худ Истиқлол тӯбронӣ карда истодааст ва бубинед ки Куктош фишор меоварад. айни ҳол Муҳиддин Одилов бо ҳамроҳи Аббос Икромов фишор оварданд. пас ба Рустам Соиров, Холмурод Назаров ин ҳолатро тавонист ки бартараф намояд. Алишер Ҷалилов дар маркази майдон. ба ғайр аз Аббос Икромов ва Муҳиддин Одилов дигар футболбозони Куктош айни ҳол дар хатти ҳимоя ҳастанд. пас ба Виктор Свежов, Алишер Ҷалилов, эҳсони паншанбе метавонад зарба занад. зарбаи эҳсони паншанбе болотар аз тири дароза тӯб аз майдон берун гардид. пас аз зарбаи эҳсони паншанбе дар бозӣ бо Хатлон иштирок надошт. эҳсони паншанбе умуман дар ду бозӣ иштирок накард футболбози мазкур ва акнун имрӯз ба ҳайати асосӣ баргаштааст. пас ба канори чап идомаи ҳуҷуми футболбозони Истиқлол. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. имконияти навбатӣ бисёр ҳам хуб буд барои дастаи мизбон. ҳатто тавонистанд ки зарбаро ҳам иҷро кунанд, аммо дар ин лаҳза зарбаи задаи Манучер Ҷалилов рост ҷониби дарвоза ҳаракат накард. ин аллакай сеюмин имконият аст барои Манучер Ҷалилов. аз як имконияти худ истифода карда тавонист ҳамлавари Истиқлол ва ду фурсати дигарро аз даст дод. албатта аз чӣ бошад ки ҳимоятгарони Куктош бар муқобили ин футболбоз он қадар бо диққат ҳунарнамоӣ накарда истодаанд. медонанд ки чӣ гуна ҳамлавар аст Манучер Ҷалилов ва бубинед ки зуд Манучер имконият пайдо карда истодааст то ин ки зарба занад. Мирзоев тӯбро ба бозӣ медарорад. партоби тӯб ба канори чап онҷое ки қарор дошт Далер Ёдгоров ва зарбаи кунҷӣ кор кард барои ҳамдастарояш Далер. Далер Ёдгоров дарҳол тӯбро ба Муҳиддин Одилов медиҳад. зарбаи Муҳиддин Одилов на ин партов буд. қариб ки аз ҳамин мавқеъ футболбозони Куктош дар бозӣ бо Хуҷанд гол зада буданд. хело ҳам хуб тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи Куктош боқӣ мемонад. тавассути канор акнун Холмурод Назаров бо ҳамроҳии Мунир Давлатбеков мехоҳанд ҳуҷуми навбатиро роҳандозӣ кунанд. тӯб дар ихтиёри футболбозони Куктош аст. боз як партоби тӯб. Ваҳдат Ҳанонов тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун мекунад. ҳамлаварони Куктош он қадар қоматбаланд нестанд. чунин партофтуро футболбозони хатти ҳимояи Истиқлол бидуни мушкилӣ бартараф карда истодаанд. айни ҳол Рустам Соиров тӯбро аз даст медиҳад. Рустам, Ваҳдат Ҳанонов ба хатти ҳамла омадааст. ҳимоятгари Истиқлол Бунёд Шодиев. дарҳол хост Аббос Икромов тӯбро ба бозӣ дарорад. Бунёд Шодиев, Далер Ёдгоров. артофти Далер ба Аббос Икромов буд. Алишер Ҷалилов Табрезро ба ҳуҷум пайваст кард. Алишер
алишер ва эҳсон ду футболбозе ки ҳуҷумҳои истиқлолро оғоз мекунанд, ҳар ду плеймейкер ҳастанд. Сегодня мы видим, Куктош дар ташкил кардани ҳуҷумҳои худ дучори мушкилӣ аст. Шогирдони Раҳматулло Фузайлов бештаран тавассути канорҳо бо партобҳои тавил хостанд тӯбро ба ҳамлагарони худ расонанд, аммо ин тактика интихоб кардаашон дар оғози бозӣ натиҷа надод. Шояд дар идома дар шева ва услуби роҳандозии ҳуҷумҳои дастаи меҳмон мо каме тағйиротҳоро ҳам бубинем. Акнун қоида вайронкунӣ аз сӯи Алишер Ҷалилов ба чашм расид. Тӯбро зуд ба бозӣ дароварда Мунир Давлатбеков, партоби тӯб ба канори муқобил. Султон Шомирзоев тӯбро дар майдон нигоҳ дошт. тавассути ним муҳофизатгар Бунёд Шодиев ҳуҷуми навбатӣ роҳандозӣ мешавад ва бубинед тӯбро акнун ба ҳамлагари даста Муҳиддин Одилов расонидан, аммо Муҳиддин дар ҳамон лаҳза тӯбро соҳиб нашуд. Идомаи ҳуҷумро мебинем. Ҳикматулло Расулов фурсати зарба задан ба ӯ дода намешавад ва футболбозони Истиқлол ҳам хеле хуб медонанд ки чӣ гуна зарбаҳоро Расулов иҷро мекунад. Муҳиддин Одилов дар канори рост қарор гирифтааст. Ин ҳамлавар партофти Муҳиддин Одилов бештар аз чунин партофтҳо истифода карда истоданд бозингарони Истиқлол, бозингарони Куктош. узр паси Эҳсони Панҷшанбе ба Искандар Ҷалилов. Искандар ва дар ин ҷо Эҳсони Панҷшанбе бубинед ки хост дарҳол тӯбро ба Искандар бидиҳад, аммо Искандар Ҷалилов ҳамдастаи худро дар хуб дарк накард. Бале мехостанд дар якдигар бозӣ кунанд дар ҳамин лаҳза футболбозони мазкур, вале ҳамдигарфаҳмӣ дар рафти ҳуҷуми қаблии футболбозони Истиқлол ба ҳар ду бозигар ҳам нарасид. Хуб, бинандагони арҷманд, барномаи рақобатҳои даври чоруми Лигаи олии футболи кишвар ба ду рӯз тақсим шудааст. Имрӯз баргузории ду бозӣ гуфтем ба нақша гирифта шуда буд. Яке дар шаҳри Кӯлоб бинобар сабаби он ки майдони марказии ноҳияи Восе барои баргузор кардани бозиҳои дастаи Файзканд ҳоло мутобиқат намекунад ба он талабот ва меъёрҳое ки ҳаст. Аз ҳамин сабаб дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб бозӣ байни Файзканд ва ҳарифи он идома дорад ки онҷо гуфтем баъд аз хотимаи қисми якум футболбозони тими Истарафшан пешсафанд ва воқеан ҳам Истарафшан ки мавсимро бисёр бад шурӯъ карда буд, барояш мебинем эҳтимолияти ба даст овардани имтиёзҳои нахустин дар Лигаи олӣ имрӯз ҳаст. Ва бозии дигар байни ин ду даста ҷараён дорад ки мустақиман ҷараёни онро шумо тамошо карда истодаед. Футболбозони Истиқлол боз ба ҳуҷум гузаштанд, вале сари вақт муҳофизатгарони Куктош аз ҳуддаи бартараф кардани он баромаданд. Пагоҳ бошад се бозии дигар баргузор мешавад. Рустам Соиров хост аз миёни ҳимоятгарони Куктош бо сурат гузарад, вале муваффақ нагардид. Бунёд Шодиев пас ба марказ Султон Шомирзоев. Талер Ёдгоров бисёрам зебо бозӣ мекунад ва Дадҳанонов боғеч анҷом дод. баъди пешсаф гардидани Истиқлол Куктош камеам бошад фаъолтар гардид ва айни ҳол футболбозони Куктош бо тӯб ҳастанд. Ҳикмат Расулов ва инҷо дар канор ҳамдастаояш ба пасе ки Ҳикмат равон карда буд майл накарданд, кӯшиш накарданд ки ба тӯб ҳаракат кунанд ва ҳамин тавр ҳуҷуми футболбозони Куктош хотима ёфт. Ва гуфтем ки пагоҳ баргузории се бозии дигар ба нақша гирифта шудааст ки чанде аз бозиҳои ҷолибу диданӣ ҳам мухлисони алоқамандони футболи меҳанро интизор аст. Аз ҷумла бозии Локомотив Помир бо дастаи Хатлон, душанбе 83 бо клуби марказии варзиши Артиш, яъне боз як дербии дигар бо иштироки футболбозони пойтахти кишвар ва шояд бозии марказӣ ва муҳими ин давр ин албатта дидори дастаҳои Хуҷанд ва Регар Тадас бошад ки дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти кишварамон дар шаҳри Хуҷанд бояд баргузор шавад ва ин варзишгоҳ ҳам бори аввал имсол мизбони бозиҳои Хуҷанд мешавад. бале ва дар майдони худ аввалин бозиашро доир хоҳад кард тими Хуҷанд дар майдони 20-солагии истиқлолияти мамлакат ва шояд футболбозони Хуҷанд дар бозии марказии давр
тавонанд ки соҳиби 3 имтиёз бигарданд. Регард дар даври гузашта соҳиби 4-1 пирӯз гардида буд ва аввалин ғалабаи худро ба даст овард. дар ҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад ва айни ҳол дар миёни дастаҳои лигаи олии мамлакат танҳо 4 тим токунун ба бох рӯбарӯ нагардиданд. Инҳо Истиқлоли Душанбе, Хатлон ва Файсканду Куктуш ҳастанд. ҳар чори ин дастаҳо дар 4 зинаи аввали ҷадвал қарор доранд. خیلی خوب بله تحلیل یادگورف است با این دو محافظتگری حریف حرکت کرد که اولین شده به تو برسد اونو با قفس سینه‌اش خواست قبول کند اما هنگامی کار کرد یان کمی سهلنگاری البته دیده شد. احسان با توپ алишер ҷалилов паси алишер ба Табрез дар дохили ҷаримагоҳ аст. Табрез тӯбро ба эҳсон медиҳад. зарбаи эҳсони панҷшанбе ва ин дуюмин зарбаи эҳсони панҷшанбе аст ки бо чунин усул иҷро мегардад. бале фурсати бисёр хуб буд. Манучер тӯбро дидаву дониста гузошт ба эҳсон тӯбро қабул кард вале ҳангоми ҷӯиши зарба натавонист ки онро рост ҷониби дарвозаи Қурбоналӣ Бобоев равон кунад. беътибори дигар мебинем муҳофизатгарон агарчанде кӯшиш карданд садгузорӣ кунанд вале муваффақ нашуданд. эҳсон албатта шонси олиеро аз даст дод. Рустам Соиров, Манучер Ҷалилов бисёрам хуб нарнамоӣ мекунад. пас ба Рустам буд фикр мекунам то ба бозингари Куктош бархӯрд. Алексей Ларин, Ваҳдат Ҳанонов, Виктор Свежов, пас ба Манучер Ҷалилов. ин навбат офсайд нест ва тӯбро на он қадар хуб идора кард Манучер Ҷалилов. дақиқаи 40 бозӣ ҷараён дорад. ҳисоб 1-0 ба фоидаи футболбозони Истиқлол. голи ягона ба номи Манучер Ҷалилов навишта шуд. ӯ дар ҷараёни бозӣ тавонист ки дар дақиқаи 15 рақобат ҳамдастаҳояшро ба пеш барбарад. Бунёд Шодиев, ирсоли тӯб ба Далер Ёдгоров. имконат аст барои Далер. партофти Далер Ёдгоров ва Рустам Ятимов тавонист ки тӯбро бигирад. Алишер, эҳсони панҷшанбе, партофти эҳсони панҷшанбе ба Рустам Соиров. Манучер Ҷалилов ишора мекунад ки тӯб ба ӯ равон карда шавад. бозам Рустам Соиров, Искандар, пас ба марказ Виктор Свежов. рисоли тӯб аз сӯи ӯ ба канори чап буд аммо тӯб то ба Табрези Давлатмир рафта намерасад ва акнун футболбозони Куктош шонси дигар бора барои ташкил кардани ҳуҷумро пайдо карданд. аммо чӣ тавр мебинем шогирдони Раҳматулло Фузайлов хело ҳам ба оҳистагӣ ба ҳуҷум мегузаранд. ман фикр мекунам таҷрибае ки дастаи Хатлон дар даври гузашта дар баробари Истиқлол нишон дод ва умуман бозие ки шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев карданд барои қисми зиёде аз дастаҳои Лигаи олии футболи кишвар метавонад чун як дастурамал хизмат кунад ва ҳангоме ки ба ҳуҷум мегузаранд дар баробари Истиқлол ҳатман бояд суръати баланди худро нигоҳ доранд ки дар чунин мавридҳо албатта ҳариф ҳам баъзе вақт дасту по хӯрда мешавад ва намедонад ки чӣ гуна ба ин ҳуҷумҳои сареи рақиб гӯем истодагарӣ кунад. Зоир Ҷурабоев, пас ба Виктор Свежов. партофти Виктор Свежов ба
манучер ҷалилов, рустам соиров айни ҳол дар наздики ҳимоятгарони куктош аст. Артур Принц, зарбаи Артур Принц ба нимаи майдони Истиқлол ва боз ҳам ин ҳуҷуми куктош бенатиҷа хатм мегардад. Аут ба фоидаи Истиқлол аст. Виктор Свежов мунтазир мешавад ва нигоҳ дорад ки кадоме аз ҳамдастагонаш дар мавқеи озод қарор доранд. Виктор Свежов айни ҳол тӯбро на он қадар хуб қабул кард ва дар ин ҷо фоидаи бозӣ вайрон нагардидааст аз ҷониби Виктор Свежов. Пас ба Рустам Соиров. Рустам Соиров дар дохили ҷаримагоҳ аст. Рустам зарбаю ва тӯб берун аз майдон ба тури дарвоза бармехӯрад. хуб футболбозони куктош аз довари канорӣ талаб карда истоданд ки зарбаи кунҷӣ таъин накунад дар чунин маврид, аммо ба дасти ишораи ӯ сардовар Хусрави Сидиқзод аллакай ба нуқтаи ҷӯиши зарбаи кунҷӣ ишора кард. Барои Рустам шонси аввалини воқеӣ барои зарба задан ҷониби дарвозаи ҳариф буд ва зарбаи задаи ӯро дидем ки дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев аз майдон берун кард. Алишер, ирсоли Алишер ва имконият барои Зоир Ҷурабоев ба миён омад. боз ҳам дар бозигузорӣ пас аз зарбаи кунҷӣ мебинем ки футболбозони Истиқлол имконияти хуби голзаниро созмон медиҳанд. дарвозабон албатта каме беаҳамиятӣ кард дар ҳамон вазъият Қурбоналӣ Бобоев ва ин аввалин иштибоҳи ӯ ҳам нест дар ҷараёни бозӣ ки пештар шоҳиди чунин хатоиҳои ӯ низ шуда будем мо. Мунир Давлатбеков дарҳол тӯбро ба Аҳтамҷон Холбоев медиҳад. Аҳтам Холбоев ирсоли ӯ ба Аббос Икромов. ҳуҷуми куктош идома дорад, вале дар дохили ҷаримагоҳ як футболбози куктош қарор дошт. Далер Ёдгоров, Ҳикмат Расулов маҳз тӯбро ба Далер Ёдгоров равон кард ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи куктош. бибинед ин ҷо чӣ гуна имконият буд барои Зоир Ҷурабоев. Албатта дарвозабон Қурбоналӣ Бобоев пештасӣ кард, мехост аввалин шуда бирасад, аммо аз ӯдаи кор набаромад. Ҳикматулло Расулов дар назди тӯб ва тайёр аст ки зарбаи кунҷиро иҷро кунад. Ҳикмат Расулов, ирсоли ӯ, Аҳтам Холбоев, Бунёд Шодиев ва ин ба зарба монанд набуд ва аз майдон берун мешавад. Рустам Ятимов ишора мекунад ба ҳамдастагонаш ки бояд ба пеш раванд. ва дар ҳамин байн охирин сонияҳои вақти асосии қисми якуми бозӣ низ ба хотимаи худ наздик мешаванд. боло дар мавриди дақиқаҳои илова кардаи довари марказ Хусрави Сидиқзод ягон маълумот надорем. Як дақиқа зам карда шуд ба вақти асосии нимаи аввал. Як гол ва як дақиқа. Эҳсони Паншанбе Далер Ёдгоров қариб буд ки тӯбро аз футболбози Истиқлол бигирад. Виктор Свежов хеле ҳам хуб ин ҷо тӯбро дар ихтиёри худ нигоҳ дошт. акнун пасиву ба ҳамдастояш ва ҳуҷумро боз идома додан мумкин аст. аз канор Искандар бо тӯб, Артур Принц дар баробари ӯ, паси Искандар ба дохили ҷаримагоҳ, вале ин ҷо аз ҳамдастояш касе набуд. куктош бошад дигар барои ташкил кардани ҳуҷум фурсат пайдо намекунад. бо ҳамин садои шуда ки довари марказ баланд шуд, қисми якуми бозӣ байни дастаҳои Истиқлол ва куктош бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи дастаи мизбон хотима ёфт. биёед каме истироҳат мекунем, баъдан ба ҷараёни қисми дуюми бозӣ боз бармегардем.
Хорош, хорош, выиграть! Крутя, ты! Стоп!